Бел, кедман, шохин, тавар, дост, мӯзаҳои резинӣ, ҷурабакҳои кандагӣ, пайтовҳои кандагӣ, либосҳои ҷиғелак, тоқи шиликак, ҳамаш дар қишлоқ. Қишлоқ да ҳамаша партофтум, арза нависондум барои пенсия биромадан, электромобил харидам безналичный. Хоб, ҳай кардам, Душанбе омадам. Касоне ки мехоҳад қати бобо суҳбат куна, қати бобо разбор куна, комментариҳои қабеша биёяд, доказать куна, мара ай шаҳри Душанбе дарёфт мекунед. Шаҳри Душанбе ҳам қад зебову дилкаш шуда, ки мегӯм, ки аҳ, нарам дига қишлоқ. Ҳамин шаҳри Душанбеда, иншоалло, ба амри Худо, боқи умр ман мегзаронам. Барои ҳамин мара ай шаҳри Душанбе дарёфт мекунед. Зиндаву сарбуланд бошед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту.